салом алейкум дӯстони азиз, бародаро, хоҳаро ва умуман тамошобинони азиз. Хуш омадем ба канали Самадов ТВ. Пеши барномаро сар кардан ба канал обуна шавен, лайка биҷахен, колоколчик, ҳар чизи ҳама меган ҳам корборо медонен рехтон. Баъд мавзӯъ ачи хеле айноин барнома фаҳмиден оиди Шон МС Нейл Стёпа. Шон видеои дигари бинне боло дастай бидраин тамошо кунен ядор. Бисёр гапҳои хуб гуфтагим. Баъд бародарони азиз, Стёпа хайп атфет чапа гапча моане гуфтем ай ҷамъият тақиб намонем ва атфети хидмонаки ҳастем. Стёпа мегарда мегасни доди худо ки хитона хуш накунен. Як чизе брат, ты худат проекти Шон Шон мегум дар дани ман одама ҳармати бадаш кесам дар пишти ҳами гап дани мада бисёр часпидай. Худат ты проекти доди худои братан. Бо имрӯз хестай гап мезанӣ. Меган ҳаму курнамака чизи чи бугӯй чи не. Аммаи хай темаи дига оли оидияи бисёр гапчап мекунем. Ва баъд ты худат братан проекти доди худо будӣ охӣ. Трам худаш меовард мешунон нигоҳ кан аудитория ты бисёр кия ғарибое брада видеот ғариборо респект бите тари гапчап бисёр эҷа. Ва баъд ты мегӯй хуш нашам бо худат бигустатар доказат кард ки ты гуфтӣ ки ман гуфтам бием батли мара ташкил кунем, ташкил накем, бо мегӯй ки хуш нашен эълон доди худо дигав дигат. Ва баъд як чизи дига хайб мегӯй шоумен братан время ты бучи дестай бучи мегем ты надонисти чо просмотро замин дазад. Ты қати подписчикот худа ҷанг кестай ки ман дав барои шумо кесам канали ман да ҳафтай да чанд рӯз 40500 буд 42000 шид. Бо чи тамом хайпат бучидай, популярност темаот бучидай. Ты бояд шумиха кунӣ, ты бояд девнагарӣ кунӣ, хеле шоу кунӣ. Шоу кестай, ты шоумен шидестай. Ты ячи кунӣ ки дига популярност просмотр бигирӣ братан. Хеле хов кардӣ, хиёл кардӣ ки ямона дигам хеле Стёпа местан. Не ҷад бисёр местан бачаҳо хеле ки лифт қати наброместан. Лестница қати нам хеле зур задан. Барояд ҳаму яке ачухатса кардӣ. Гуфтӣ бояд ма ягон чӣ кунам. Барои ҳами яъни ранги 6:1 мешава чи. Хай ман фолбин нестама. И вероятности нашидан дора. Агар хоҳен марҳамат як выходи дига биен батл дар Россия кунем. Билети туда обратно ҳар дута қати противники на лент қати мегирем ин. Ты барои мухлисо кестай ку барои сум не, барои 40000 не ку. Биен мегирем як ҳафта ина батлтона полный профессиональный съёмка ҳамаша мекунем. Бо обратно ҷавобтон метем мерем. Ты барои мухлисот кестем ку. Марҳамат ина бин. Меовем корш мекунем, ҳалаш мекунем. Мухлисота файрод мекунем. Як помещениеро мегирем. Мисол арзона ягон финш мекунем. Ягон бутонем бепул меовем мекунем. Мухлисота ғарибора бепул метаронем. Билет милет ҳичи не. Ина виход, ина як роҳи дига. Хайнам хеле гапчап. Видео дем қисм дорад. Насиб бошад рӯзҳои наздик меброяд. Барои видеоро дидан гапҳои чотки фактҳо қатӣ. Барои ҳамин ба канал обуна шавен, подписатсия кунен, колоколчика биҷиқен, мефаҳмед. Боқӣ паноҳи Аллоҳ. Видеои нава ждат кунен. Навигариҳои пешам